ба таваҷҷӯҳи хаткунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ расонида мешавад, ки Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар мувофиқа бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 12 марти соли равон рӯзи дарҳои кушодро баргузор менамояд. дар доираи чорабинӣ мазкур хаткунандагон метавонанд бо баъзаи моддиву техникӣ раванди таълим ва шароиту имкониятҳои таҳсил дар донишгоҳ аз наздик шинос шаванд. ҳамчунин дар рӯзи дарҳои кушод озмуни ҷумҳуриявии хаткунандагони болоёқат доир карда мешавад, ки барои довталабон имконияти хубест то дониши худро аз рӯи намунаи саволномаҳои санҷишии маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешакӣ санҷанд. хаткунандагони минтақаҳои дурдасти мамлакат дар озмуни мазкур тариқи интернет онлайн тест бо воридшавӣ ба сомонаи www.scart.tculbp.tg регистр метавонанд иштирок намоянд. ғолибони озмун бо компютерҳои фардӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравии раёсати донишгоҳ сарфароз мегарданд. марҳамат ба рӯзи дарҳои кушод ва озмуни ҷумҳуриявии хаткунандагони болоёқат ба Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон.